салом дӯстон, дар рӯзҳои фифа як қатор бозиҳо бо иштироки тимҳои миллӣ баргузор мегардад ва танҳо дар Аврупо рақобатҳои расмӣ доир шуда истодаанд. дар ҳамин вақту соат аллакай маълум аст ки дар гурӯҳҳои якум кадом дастаҳо мавқеи худро нигоҳ дошта тавонистанд ва кадом тимҳо шарманда шуда бар сатҳи поёнтар фаромаданд. сухан дар бораи Англия меравад ки ба лигаи Б афтид. дар дигар гурӯҳҳо низ бозиҳои даври охир баргузор мешаванд ва ҳамин ки тамом шуд, мо албатта онро натиҷагирӣ мекунем. ёдовар мешавем ки шоми имрӯз бозиҳои асосии лигаи миллатҳо идома мекунанд ва дидори мунтахабҳои Дания, Фаронса ва Нидерландия, Белгия яке аз рақобатҳои асосӣ ба шумор мераванд. дӯстони мо аз якекс ба ин бозӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод доранд ки дӯстдорони футбол ба хубӣ метавонанд истифода баранд. дар якекс регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳимтар бонус то $100 бо промокоди AMG0777. силкаи зарури дар комментария. ба ҳама муваффақият. ҳоло бошад таваҷҷӯҳ мекунем ба дигар хабарҳои муҳим. бисёриҳо ба суоле додо мешаванд ки чаро Эрлинг Холланд маҳз Манчестер Ситиро интихоб кард. қабл аз ин мавсим ӯ бозингари Боруссия Дортмунд буд, вале аён буд ки ӯ дастаи худро иваз кардан мехоҳад. тавре шумо дар хотир доред, ҳанӯз қабл аз анҷоми мавсим Эрлинг бозингари Манчестер Сити шуд. танҳо расман хабар додан монду халос. қаблан падари Холланд Алф Инге Холланд гуфта буд ки мо дастаҳоро баҳо гузоштем ва дар ниҳояти кор Манчестер Сити интихоб шуд. яъне ӯ бо фарзандаш нишаста аз байни дастаҳои мисли Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед, Ливерпул, Челси, Барселона, Манчестер Сити интихоб карданд. чахчахи онҳоро тасаввур кунед. хуб бачам, Реал ба мо чӣ лозим? Бензема доранд, Мбаппе ҳам рӯзҳои наздик ба он ҷо меравад. биё Реалро дар оянда монем. ба МЮ рафтан айни ҳол маъное надорад. Ливерпул ҳам вариант нест. Челси ва Барселона имкониятҳои хуб доранд, аммо он ҷо ҳам бе ту ҳамлагарон хело зиёданд. дар Манчестер Сити ҳамлагари сирф марказӣ нест. ман ин ҷо бозӣ кардам, биё Манчестер Сити равем. тамом ота гап нест. худи Эрлинг Холланд ҳам дар ин бора ибрози андеша кард ва чунин гуфт: ман дар тамоми умрам мухлиси ашаддии Манчестер Сити будам. падарам ин ҷо бозӣ карда буд. аллакай дар ҳайати дастаи навам 14 гол задаам. оғози мавсим барои ман хело хуб буд. ман шахсияти мураббӣ ва ҳамаи бозингаронро дида дастаро интихоб кардам. вақте ки ман Манчестер Сити гузаштам, умедам ба ин буд ҳамеша тараққӣ мекунам. ҳангоме ки ман шомили даста шудам, рушд кардам ва дарк намудам ки интихобам дуруст будааст. барои мунтахаби Норвегия ҳам кӯмаки зиёд мерасонад. аз гуфтаҳои Холланд метавон дарк кард ки ӯ аз худ нарафтааст. ино танҳо дар кирдору рафтораш ҳам пай бурдан мумкин аст. дар наворе мо шоҳид шудем ки пас аз машқҳо ҳама либосҳои машқиро партофтанду танҳо Холланд оҳиста оварда ба назди шахси масъул мондааст. агар Холланд ҳамин тавр идома диҳад, нормаш дар як мавсим 40-50 гол мешавад. дастаи Реал Мадрид дар мавсими ҷорӣ барои дифоъ кардан аз қаҳрамонии худ дар Ла Лига бояд арақи ҷабин резад. маълум аст ки ба мисли соли гузашта чемпиониро ба осонӣ ба даст овардан хело душвор мешавад. гап сари он меравад ки имсол Барселона ба қувваи хело бузург мубаддал шудааст. бозингарони наве ки ба Каталония омаданд хатари бузурге барои Реал Мадрид хоҳанд буд. пеш аз ҳама сухан сари Роберт Левандовски меравад. ӯ дар сафи нилнориҳо худро хело хуб эҳсос мекунад ва метавонад ба дарвозаи дилхоҳ даста гол занад. инро ҳамлагари полшагӣ аллакай собит кард. дар Мадрид нақша доранд ки дар мавсими ҷорӣ дар 38 бозӣ 90 хол ба даст оранд. чунин миқдори имтиёзҳо барои дифои қаҳрамонӣ кӯмаки бузург хоҳад кард. айни ҳол пас аз 6 рақобат Реал Мадрид 6 ғалаба дошта дар садри ҷадвали Ла Лига қарор дорад. Барселона бошад хело наздик аст ва бо 2 хол камтар аз Реал дар мавқеи дуюм қарор гирифтааст. ба гуфтаи мутахассисон имсол дастаҳои дигар ба мисоли Атлетико имкониятҳои хело ками рақобатпазирӣ доранд. ҳамчунин Севилья ҳам имсол ба худ монанд нест. Вильяреал бозии хуб дорад, аммо мубориза бо Реал ва Барса барои қаҳрамонӣ мушкил хоҳад буд. аз ин лиҳоз барои қаҳрамонӣ метавон гуфт ду даста мубориза хоҳанд бурд. ҳамлагари дастаи Тоттенхем ва мунтахаби Англия Ҳарри Кейнро дастаи Бавария Мюнхен таги чашм кардааст. мюнхениҳо аз байни тамоми ҳамлагарони олам маҳз Кейнро интихоб кардаанд. гап аст ки Бавария аллакай бо ҳамлагари англис дар тамос шудааст ва аз ӯ хоҳиш кардааст то қарордоди худро бо Тоттенхем тамдид накунад. шартномаи Ҳарри Кейн бо дастаи шаҳри Лондон соли 2024 ба анҷом мерасад. Тоттенхем ба қароре омадааст ки то оғоз шудани чемпионати ҷаҳон дар Қатар шартномаи ӯро тамдид намояд. қаблан дастаи Тоттенхем бо сабаби шартномаи амалкунандаи ҳамлагари англис ӯро ба Манчестер Сити ҷавоб надод. акнун Бавария пай мебарад ки агар лондониҳо қарордоди Кейнро тамдид накунанд, пас имконияти тобистони оянда харидани ӯ пайдо мешавад. агар шартнома бо Кейн имзо нашавад, маълум аст ки Тоттенхем ӯро соли 2024 бепул аз даст додан хоҳиш надорад. аз ин лиҳоз мюнхениҳо чунин нақшаи на он қадар мушкил кашидаанд. гуфта мешавад ки худи Кейн ҳам муқобили гузаштан ба Бавария нест. дар мавсими ҷорӣ Кейн дар 7 бозии Премер-лигаи Англия 6 голро ба ҳадаф расонида, 1 партофти головар ҳам ба номаш муҳр задааст.
Килиан Мбаппе бе ягон шаку шубҳа ҳамеша чеҳраи асосӣ дар расонаҳо аст ва чанд соли дигар хоҳад буд. Чунин ашхосро ньюсмейкер мегӯянд ва кӯчактарин ҳодисот дар ҳаёташон ба омма меравад. Айни ҳол Мбаппе дар ҳайати мунтахаби Фаронса қарор дорад ва пас аз бозии даври панҷуми Лигаи Миллатҳо бар муқобили Австрия ҳамлагари фаронсавӣ суханонеро гуфт, ки диққати бисёриҳоро ҷалб намуд. Ман ба тарзи дигар бозӣ мекунам. Маро дар бораи корҳое мепурсанд, ки дар клуб рух медиҳад. Дар тими миллӣ ба фарқ аз ПСЖ ман худамро озодтар эҳсос мекунам. Сармураббӣ медонад, ки ӯ дар ҳайаташ Оливер Жируро дорад, ки бештар ба дифоъ машғул мешавад ва ман бошам дар мавқеи озод меравам. Дар ПСЖ мавқеам ақибтар аст. Ин мавқеъҳо аз ҳам фарқ доранд. Ман бештар дар мунтахаб ҳаловат мебарам. Ҳолати физикиам хело хуб аст. Умедворам, ки имрӯз бар зидди Дания ба майдон хоҳам омад, гуфт Килиан Мбаппе. Метавон аз ин гуфтаҳо пай бурд, ки ба гуфтаи Мбаппе озодиашро дар ПСЖ Месси ва Неймар мегиранд. Агар ӯ андеша кунад, ки ин ду нафар барои ӯ мавқеъ озод мекунанд, иштибоҳи бузург мекунад. Онҳо худашон дар доғи озодии кул дар майдон ҳастанд, аммо Галтия ҳамаро маҷбур мекунад, ки ба дифоъгарон кӯмак намоянд. Ҳатто Месси медавад. Ба ҳамин тамом то наворуҳои баъдии тансият бимонед дӯстон. Хайр.